Ина ака бачаҳои ғариб да як салом гӯед. Ёрбек да. Бачаҳои Перим. Ёрбек ина салом расондаистай бачаҳои Перим ғарибо. Ина буқа савдо кард. Ина ҳам буқачара 7600 сомон. Ина буқа 20 000 гуфтаистай, бо муомила дора. Нархша пурсидим, мега савдокун хити мега. Таға биё рақамота гап зан. Рақамо чира? Савдо мешам иншолло. Рақамо ми? 839 51 52. Ина занг занен савдо куне. Ина буқа эм хурдага. Чанд солай? Эм хурдаги нест оли? Тайёр шудаги короче. Ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадем ба канали мо. Имрӯз 30 июл соат 8:30 гузашт. Омадем имрӯз наворкунӣ молбозори Қумсангир, яъне Ҷайҳун. Бисёр чира навор кардем. Якум сар кардем ба буқаҳои калон, ба буқачо, говҳои қисир, ғуноҷин ва молҳои майда ва говҳои гусаладор ҳам ҳастанд. Аз шумо як лайк, як комментария. Видеоро то охира тамошо кунед. Бисёр чира навор кардем. Ина савдо кестай буқора. Қафоги дутара 24 000 гуфтаистай. Бозор 21 000 гуфта ҳар душа. Не, не, ам ту ғури ака. Чанд шид? 21 000 савдо шуда ҳар душа. 21 000 савдо шид. Ина ми ҳар душ 21 000 савдо шид. Абубакр гирифта. Абубакр, а? Ина буқа савдо шуда 14800 сомон. Ина савдо шуда. Ина буқа 11 000 гуфтаиста. Бо муомила дора. Бозор баланд баландиш 97 када. 10 000 ҳам кардак сари. 10 000 ҳам мега сар када. Мемони рақамота? Рақамота мемони? Ин ҳозир савдо мешава рақам. Не. Чанд шид? Ина буқа савдо шид 75. 7500 сомон. Чанд пул? 12 000. Бо муомила дора? Савдо шид? Ина 12 000 савдо шид. Ина буқа 7,5 000, ҳа? 8,5 000 гуфтаиста. Бозор чанд гуфтӣ кард? Qachon chiqarasizlar? O'zbekcha gapiring. Salom. Hujjat qilingan. Rossiyadagilarga salom bilan buqalarni olib keldik. Rossiyadan kengari. Kurs tushib ketgan, biznes qilgan. Mol biznes, ha? Nechi deyapsiz buni aka? 95. Ина 9,5 000 мега бо муомила дора. Bozor nechiga chiqardi eng balandi? Bozor 2,16 ming qilyapti. Инами бозор ҳар душа мега, ина якумуш, ина дуюмуш. Nechiga dedingiz? 16. 16 000 ҳар душа кадаст мега. Иша 73 килограмм майда. Ин майда 73 килограмм. Ира Фарход мега ира. Акаш Фарҳод. Ҳамин нигоҳ мекуна? Фарҳод я ака да салом бугӯ хи. Салом алейкум. Салом алейкум охи. Изо кашидаиста Фарҳод. Буқора ҳам нигоҳ мекуна? Старший амай. Ина буқа 9,5 000 гуфтаста. Бозор баланд баландш чанд кади? 88 ним, а? 89. 89 када ина. Бозор баланд баландш 89 када. 8900 сомон. Ина буқа 21000 гуфта иста. 19000 када бозор. Баланд баландш 19000 када. Кило баркаш 37, а? Ина гови буғуз 15000 гуфта иста. Муомила дора. Бозор чанд кад баланд баландш? 11000 кад мега. Ина қариб 9 моҳа мега соҳибуш буғуза. Гавзан рақамота гавзан. Иҷози 756 99 756 60. Ина савдо кунен, бачаҳо занг занен. 15000 муомила дора, қариб 9 моҳа мега соҳибуш буғуза. И гусалачаш буқая? Ина гусалачаш буқа. Ина гови гусаладор 10000 гуфтаиста, муомила дора. Бозор баланд баландш 8000 кард. Якум гусалаш. Ина гови гусаладор чорум гусалаш 10000 гуфтаиста, бо муомила дора. Бозор 8500 кард, баланд баландаш. Ина гови гусаладор 9500 гуфтя. 9500 муомила дора. Чорум гусалаш мода, я? Гусалачаш мода. Ина 6 литр шир метиҳад. Биё рақамота мемонӣ? 93 934 99 50 99 50. Ина занг занем, савдо кунем. А? 55 буда охириш. Занг занем, ина савдо кунем. Ина гови гусаладор сеюм гусалаш. Ина мол ай қумсангир, мега моли қумсангир. Бозор 96 кард, 9600 сомон. 8 литр шир метиҳад мега. Гусалачаш буқачай 5 рӯза. Ина гови қисир 10000 гуфтаиста. Бо муомила дора. Ина ҳозир мега соҳибиш 9000 кард. Ина гови ғуначин 7000 гуфтаиста. Бозор баланд баландш 62 кард, 6200 сомон. Ина гов ҳар душа як хел нарх мега 3,5 ҳазори. Бозор ягон чӣ кард баланд баландш? Чанд? 3100. То 3100 сомона кард. Баланд баландш. Ина гов 5000 мега. Аниқ 5я? Ина ҳар душам як хел нарх 5000 гуфтаиста. Бо муомила дора? Бо муомила дора. Чӣ беқарзона? Бозор чанд кад гуфтӣ? Бозор 45 кад мега, 4,5 ҳазор. Ина гов 13 ҳазор гуфтеста. Бо муомила доро баланд баландш бозор 11 ҳазор ка. Мега 3 солай гусала кадаги нест. 4 та гусала кадаги. Тарози монда вазни зинда. Вазни зинда 440 кило ина тарози мондаша. Ина 3 сол шид назойда. Биё рақамота гап занадка. Яки савдо мешам. Рақамота гап зан. Номери телефона? 907 84 84 00 00 62 62. Ина занг зан моли Қумсангира, а? Моли панҷа ина. Ина савдо кунед, занг занед. Як бори дига такрор мекунем. 13 ҳазор мега. 3 сол гусала кадаги нест. 4 та то вақта зойдагия. Бозор баланд баландш 11 ҳазор кард. Ина ғуноҷин 48 мега, 4800 сомон. Бозор 41 када. Бозор баланд баландш 4300 кард. Ина гусалача ғуноҷин ҷои пулгириш мега 3900. Бозор баланд баланд 3,5 кард. Ина савдо кеста 3,5 да набурдаста. Яъне савдо кеста мега мол мекунем барои хона мега ина 3,5 ҳазор да надодаста. Ина асп 8 ҳазор гуфтаиста. Бозор 6 ҳазор кард. Баланд баландша? Ҳаштма? Чанд пулай худат асп? Чанд? 10 ҳазор мега ина муомила дора. Бозор чанд кард баланд баландш? 7,5 ҳазор. Чанд солаи? 1,5 сола. Чанд сум мегӣ таға? 13 ҳазор. Чанд солаи? 3 сола. Бозор чанд кард? Баланд баландш 7800 сомона. Рақамота гап зан. 93 997 61 35. Ина занг зане, савдо куне. 3 сола. Бач. Бачаҳои ғариб ина салом гуфтеста. Бачаҳои Перим да. Бачаҳои Перим, Оренбург, як ҷое боше набошед, Худованд нигаҳдор ту бошад. Ёс, саломат бошед. Ина қучқоро савдо шуда 1200. Я савдо. На савдо шуда 1200 мега. Ина гӯспандо савдо мешава оптима, а 1,5 то 2,5 то 2,5 ҳазор мега. Қучқору гӯспанд аралаша. Ина гӯспандо иша 1400 мега, иша 1000 сум. Баланд баланд чанд кат бозор? Иша 750 сомон, иша чи? Иша оли чи накада? Ина гӯспанда қучқора я? Ҳамаш мода мега. Ай 1200 то 2200 мега. 2200 я баландша. 2300 мега баланд баланд. Ай 1200 ина. Ина майдакош 1200 мега. Ина гӯспанда ҳамаш, а? Ина ҳамаш гӯспанд чиваланг мега. 700 сомон то 1300 сомон мега иншо. Ини созае Ина иша 1200 гуфтеста, 1100, иша 1200. А, иша 1000 сум, иша 1200. Иш такая, чира 900 када? Зур буда. Ина тамошо кунед. Яташ така, яташ мега мода. Намира 900 сомон кард. Ҳамиш така буда. 1200 гуфтеста.